салом дӯстони азиз, имрӯз мо дар бораи функсияи пулакӣ дар сайти арзонтиҷӣ суҳбат хоҳем кард. Функсияи пардохтшударо бо ду роҳ фаъол кардан мумкин аст: ҳангоми пешниҳоди эълон ё тавассути ҳисоби шахсӣ бо пахш кардани тугмаи продвинут. биёед бубинем ки чӣ гуна ин корро ҳангоми фиристодани эълон иҷро кардан мумкин аст. бо пахшкунии аломати ҷамъ дар қисми болоии сайт эълонро пешниҳод мекунем. инро аллакай дар видеои қаблӣ нишон дода будем. пас аз пур кардани ҳамаи 4 қадам мо ба қадами панҷум мегузарем. дар ин ҷо функсияи пулакии мо ҷойгиранд. аввалин дар рӯйхат ин аст тоҷ. эълони шумо бо тоҷи тиллоӣ ҷудо карда шуда дар аввали ҳамаи эълонҳо гузошта мешавад. шумо метавонед якчанд рӯзро интихоб кунед. чӣ қадаре ки рӯзҳоро бисёр интихоб мекунед, ҳамон қадар нархи якрӯзааш арзонтар мешавад. функсияи навбатӣ сирочна бо нишони оташаки сурх фарқ мекунад ва филтри алоҳидаи худро дорад. эълони шумо барои 7 рӯз ҷудо карда мешавад. ва охирин подниятие эълонро ба аввали ҳамаи эълонҳои оддӣ мебарорад. эътибор диҳед ки подниятие пас аз 24 соат дастрас мешавад. биёед функсияеро интихоб мекунем. масалан тоҷ. тугмаи аплатидро пахш менамоем. пас ду вариант имконпазир аст. варианти аввал, шумо дар тавозуни худ пул доред. он фавран пас аз пахш кардани тугмаи аплатид ҳисоб карда мешавад ва пас аз тасдиқ аз ҷониби модератор эълони шумо дар сайт бо функсияи пулакӣ нашр мегардад. шумо метавонед онро дар саҳифаи эълони худ дар қатори активни бубинед. агар модератор эълонро рад кунад, пули шумо ба тавозунатон бармегардад. варианти дуввум, шумо дар тавозуни худ пул надоред. дар ин ҳолат вақте ки шумо тугмаи аплатидро пахш мекунед, аз шумо хоҳиш карда мешавад ки усули пур кардани тавозунро интихоб кунед ва эълони шумо маъмулан нашр карда мешавад, аммо бе функсияи фармоишии пардохтшуда. барои роҳатии шумо дар қисми поёнии сайт саҳифаи как пополнить баланс ҳамеша мавҷуд аст. таваҷҷӯҳ намоед. пас аз пур кардани тавозун ба шумо лозим меояд ки ба ҳисоби шахсии худ дар қатори се платёжи ворид шавед ва тугмаи аплатид барои функсияи фармоишии фаъол кардаро пахш кунед. акнун биёед бубинем ки чӣ гуна функсияи пулакиро ба эълони мавҷуда истифода кард. ба кабинети инфиродии худ ба қатори мои объявления гузаред. эълонро интихоб кунед ва тугмаи продвинутро пахш намоед. ҳангоми фиристодани эълон равзанае кушода мешавад. функсияи лозимаро интихоб кунед ва тугмаи аплатидро пахш намоед. тавре мебинед ягон ҷои мушкилӣ надорад. ташаккур ва диққататон.